Иттиҳодияи Аврупо тасмим дорад бунёди як пул ва бозори наздимарзӣ бо Афғонистон дар ноҳияи Фархори Тоҷикистонро сармоягузорӣ кунад. Бо ин манзур як ҳайат зери раҳбарии мудири кулли Комиссияи Аврупо оид ба ҳамкорӣ ва рушди байналмилалӣ Стефано Мансервиси ва намояндаи махсуси Иттиҳодияи Аврупо оид ба Осиёи Марказӣ Петер Бурианро аз бозори наздимарзӣ ва пуле рӯи рудхонаи Панҷ бунёдшуда дар минтақаи Шоҳони ноҳияи Шамсиддин Шоҳин боздид кард. Зимни боздид як созишномаи 16 миллион долларӣ миёни Иттиҳодияи Аврупо ва Бунёди Оғохон дар робита ба бунёди пул, бозори наздимарзӣ дар соҳили афғонии рудхонаи Панҷ ва бунёди роҳу тақвият додани соҳилҳои рудхона ба тасвиб расид. Мо ният дорем, ки дар оянда сармоягузорӣ дар чунин тарҳҳоро бештар кунем, ки ин барои иртиботи миёни мардум ва коҳиш додани шиддати радикализм ва экстремизм мусоидат мекунад. Аз ҳама муҳим таъмини амният. Ин барои беҳтар кардани зиндагии мардуми ду ҷониби марз мусоидат мекунад. Пули бунёд мешуда дар минтақаи Кокули Фархор ва Ойхоними Тахори Афғонистон 180 метр тӯл дошта, қобили бардошти 60 тонна бор аст. Ҳамчунин бозори наздимарзии умдафурӯшӣ дар шафати ин пул дар ҷониби Афғонистон бунёд хоҳад шуд. Дар ҷониби Тоҷикистон таъмири 18 километр роҳ дар назар аст. Ин дар ҳолест, ки дар минтақаи дигари марзии миёни Афғонистон ва Тоҷикистон дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин як пул ба дарозои 160 метр ва як бозори наздимарзӣ бунёд шуда, аммо расман ифтитоҳ нашудааст. Эъмори сохтмон аз кӯмаки кишвари Олмон на танҳо ки рафъи мушкили кишвари марбут ба Тоҷикистон, балки тамоми ниёзҳои ибтидоӣ ва аввалияи марбут ба шаҳристони Хоҳона тониста ҳал бикунад ва ин як гоми мусбат дар рафъи чолишҳои кӯтоҳмуддати минтақа аст. Сокинон ва тоҷирони маҳаллии наздимарзии ҷониби Тоҷикистон мегӯянд, омодаанд бо манзури ниёзмандиҳои мардуми шоҳони Афғонистон молу маҳсулотро вориди ин бозори наздимарзӣ кунанд. Агар ба шарте ки бозор кушода шавад, мо талаботи мардуми афғонро мебинем, вобаста ба талаботи мардум маҳсулотро мо таъмин мекунем. Дар ин бозори наздимарзии минтақаи Шоҳон тасмим аст тоҷирон ва кори дастии занҳои ҳунарманди ду кишвари ҳаммарз роҳ ёбад. Дар ҷамоати мо корхонаи хурди цехи коркарди мева сабзавот нав ба истифода дода шуд. Дар он корхона 16 нафар занон деҳот кор мекунанд, 3 нафар ба кори доимӣ, 13 нафар ба кори мавсимӣ кор мекунанд, ки ҳамун меваву сабзавоте ки талаф меёфтанд, ҳоло ҳамонро дигар талаф намеёбанд, ҳамонро консерва карда, мисол компот, варенье ҳамисора карда ба савдо мебароранд. Қарор аст пули рудхонаи Панҷ дар минтақаи Шоҳони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва бозори наздимарзӣ дар моҳи августи соли ҷорӣ ифтитоҳ шавад. Ин пул ва бозори наздимарзӣ бо сармоягузории Бонки рушди Олмон ва Бунёди Оғохон бунёд шудааст. Бунёди пули дигар дар минтақаи Кокули Фархор ҳаштумин пул хоҳад шуд, ки Тоҷикистону Афғонистонро пайванд хоҳад дод.